салом алейкум дӯстони азиз. Ина дӯстони азиз чорух бо ба англиси ҳам ишдаи риск англисиши чорух хана дӯстонам узбек файзалӣ ана ақида бародарои ма хобиҷон авлаҷон хай ҳама касаина ида чорух аки хеле асосан рост бари мастчо мери актараф бари рост мастчо дӯстон қала мери қала ана иснаярам азиз тарабхонаи шорух дар инҷа будай медонем ки дуруда чӣ гапай чиста барои шумо пагнали ё дарани тарабхона беҳтарин мизоҳ аст сонаи пурҷулӯи осмонӣ бунад авочи фаранги ҷумҳурии тоҷикистон қадами қурбонро бо кафкумӯҳои баланди шумо алоҳи саломат мекунед володарҳои азиз бо камоли эҳтиром мо омадаем ки базм обод шавад бо дилбари шӯрӣ ай кара чамтарӣ буда иҷа обод буда иҷа варкама интизор набудем хеле чи яраҳои хеле фатиён будем зур буда кар кемина